ягона гурӯҳе ки дастаҳои мунтахаби ҷаҳонӣ 20 соларо аз як минтақа ба ҳам овард, ин гурӯҳи F мебошад. дар ин гурӯҳ ҳама дастаҳо аз шарқи Осиё буданд: Индонезия, Ветнам, Тимори Шарқӣ ва Гонконг. ба ду даста Индонезия ва Ветнам муваффақ шуд ки ба қатораи бозиҳои финалии ҷоми Осиё нишинанду муборизаро барои ҷом идома диҳанд. пешсафони гурӯҳи F дар бозии даври охир бо ҳам хувоз буданд: Индонезия ва Ветнам, ва дар дақиқаи 60-ум Марселино Индонезияро ба сафи пеш баровард. ҳоло ин бозигаре ки инҷо мову шумо мебинем таҷдиди гол мекунад, вале Ветнам бошад тавассути автоголи Ферами, яъне худголи Ферами ҳисобро дар дақиқаи 60-ум баробар кард ва ҳисоб 1-1 шуд. Индонезия қариб буд ки аз дастаи Ветнам шикаст хӯрад, дар ҳоле ки футболбозони Ветнам боз як ҳуҷуми аҳлонаи худро ташкил карданд ва тавонистанд ки дар дақиқаи 79-ум бо голи Дин Ҳуан Тен ҳисобро тағйир диҳанд. Ферами бошад дар дақиқаи 82-ум голи ҷавобиро зад 2-2 ва Раббонӣ дар дақиқаи 85-ум аз дастаи Индонезия бо як кӯшишу ғайрати зиёд голи сеюми ин дастаро ҳам ба самар расонид ва дар натиҷа Индонезия бо ҳисоби 3-2 пирӯзӣ ба даст овард. Индонезия дар ин маврид бар Тимори Шарқӣ бо ҳисоби 4-0 зафар ёфт. ҳамчунин Гонконгро бо ҳисоби 5-1 мағлуб кард. дар ин баробар вохӯрии байни Гонконг ва Тимори Шарқӣ бо пирӯзии Тимори Шарқӣ бо ҳисоби 2-1 анҷом ёфт ва ин даста зинаи сеюмро ишғол намуд. Ветнам бошад Гонконгро 5-1 мағлуб намуд ва Тимори Шарқиро бо ҳисоби 4-0. гурӯҳи G низ ду намояндаи худро ба бозиҳои финалӣ мефиристад. агар Афғонистон ҳамсоя кишвари мо дар бозии охиринаш Филиппинро ба натиҷаи бузург ба мағлубият дучор мекард, афғонистониҳо метавонистанд ба бозиҳои ниҳоӣ бароянд. аммо футболбозони ин кишвар бо натиҷаи 1-0 мағлуб шуданду Таиланд аз зинаи дуввум бо 6 имтиёз роҳи худро ба бозиҳои ниҳоӣ ҳамвор кард.